салом алейкум дӯстони азиз, мо дар зоопарк дар Германия дар шаҳри Шверин ҳастем. тавре дида истодаед, ино пингвинго мебошанд. одамон аз дур метавонанд ки ба ҳузур ҳайвонову хазандаҳоро тамошо кунанд. ана ино пингвингоҳанд. биёй пишти ма Юсуф. тавре дида истодаед, чиқа пингвинго худошон ба худошон бозӣ доранд. бисёр як лаҳзаи хеле аҷоиб. Супер, Юсуф. Дӯстони азиз, тавре дида истодаед, пингвинго моҳӣ хӯрда истоданд. ин зоопарк аст, ҳама чӣ озода, фақат шумо тамошо мекунед. диди чӣ хушро Юсуф, биё оя бинем папугая. Папагай. Во, папагай кушает. Папагай, Юсуф. Видишь, какой красивый. Вот, Юсуф. Дӯстони азиз, ин хирс мебошад, неки аз хирсои худ мо хушрӯтара хиёл мекунам. Хирси нависӣ. озод мегарданд, фақат аз дуртар тамошо мекунем ки дар нарафтанд. асала дӯст медорам, Мяша медвед. Смотри, кто тут написано. Что? Мишка der Bär. Warum Мишка. muss man essen? Man soll den Tieren nichts geben zu essen.